тамошобинони гиромӣ, шумо бахши фиреби назарро аз барномаи субҳ аксаран тамошо мекунед. имрӯз бошад мо дар бахши фиреби назар чанд наворро пешниҳод мекунем, вале дар бораи онҳо ҳарф намезанем, маълумот намедиҳем ё худ наворҳое ки пешниҳод мешаванд онҳоро шарҳ намедиҳем ва қазоватро доир ба наворҳои имрӯзае ки аз бахши фиреби назар пешниҳод мешаванд ба худи шумо вогузор мекунем.